дар Русия зани серфарзандеро бо ҷурми қаллобӣ дастгир карданд. пас аз оне ки ба ӯву ҳамсараш барои серфарзандӣ пул барои хариди хона тақдим шуд ва пас аз оне ки маълум шуд ки ин зану шавҳар зодаи тоҷикистонанд, сарфи назар аз он ки онҳо дер боз шаҳрванди Русияанд, оё ин нест ҳисси миллатчигӣ ва бегонаситезӣ? биёед ин қазияро баррасӣ мекунем. хуб, 13 январ дар расонаҳо хабаре паҳн шуд ки тоҷикистонионро шод гардонид ва каме пас дар ҳайрат ва шок гузошт. ба як оилаи серфарзанди зодаи Тоҷикистон сертификати давлатӣ супоридан. Он имкон медиҳад ки ин оила бо маблағи 24 миллион рубл ё худ $243,000 хона бихарад. Сертификатро Юлия Купецкая супорид, мири шаҳри Митиши вилояти Москав ва котиби бахши маҳаллии ҳизби Русияи воҳид. ӯ дар телеграм канали худ навишт ки ин оилаи бузург ва намунавӣ мебошад ва ҳамин бас аст ки онҳо ҳаққи хона дошта бошанд. Тамина Самадова ва Рамазон Раҳимов 7 фарзанд доштанд, 3 духтар ва 4 писар. нақши асосиро дар тарбияи фарзандон падар мевозад. ӯ тавонистааст ки байни кор ва диққат ба кӯдакон тавозун нигоҳ дорад. ҳамаи ин масъулият ва ташвишҳо арзиши гарон доранд, аммо ин падари серфарзанд тамоми кӯшишашро ба хотири оилааш ба харҷ медиҳад. Тахмина бошад як модари хеле фаъол аст. ӯ на танҳо кори хонаводагӣ мекунад, балки дар ҳама чорабиниҳои мактаб ва боғча низ фаъолона ширкат меварзад. ҳамчунин ӯ волонтёри якчанд фондҳои хайриявӣ аст. тахмина маълумоти олии диншиносӣ дорад. бинобар ин тарбияи маънавии фарзандон дар ин оила хеле рушд кардааст. гуфта мешавад ки падару модари Тахмина 40 сол дар соҳаи маориф дар Русия фаъолият карданд. ҳамсарон кайҳо боз дар Русия зиндагӣ мекунанд. Раҳимов 25 сол ва Самадова 17 сол. ҳар ду шаҳрвандии Русияро доранд. Купецкая қайд кардааст ки оилаи онҳо ба ҳамаи шартҳои гирифтани сертификати манзил мувофиқат мекунад. ин шартҳо дутоанд. бояд ки 7 ё зиёда аз он кӯдак тарбия кард ва дар яке аз ноҳияҳои вилояти Москав на камтар аз 5 сол зиндагӣ кард. хуб, ҳамаш дуруст будааст, не? як хабари хуб, вале афсӯс ки ин хабари хуб бе паёмад ва оқибатҳои нохуб набуд. чӣ шуд? аз ин ҳодиса ҷомеаи Русия хеле хашмгин шуд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ бегонаситезӣ авҷ гирифт. гурӯҳ ва блогерҳои ростгаро ба муҳаббати Рамазон Раҳимов нисбат ба Тоҷикистон ишора мекарданд. ба гуфташон ӯ дар саҳифаи худ шиёре бознашр кардааст ки ҳар касеро барои парчами Тоҷикистон пора мекунам, ба ҷое ки муҳаббаташро нисбат ба Русия изҳор кунад. миёни мунаққидон гурӯҳи Русич воҳиди ҷангии миллатпарастҳои русгаро буданд. ба гуфти онҳо ин оила шаҳрвандиро ба шарофати фасоди вазорати корҳои дохилии Русия ба даст овардааст. Юлия Купецкая бошад, ҳамчун тарафдори муҳоҷирон ва ба фасодзадагӣ муттаҳам шуда барканории ӯро низ талаб карданд. Купецкая тасмим гирифт ки аз оилаи намунавӣ ҳимоя кунад. мувофиқи сарқонуни Федератсияи Россия мо дар як давлати бисёрмиллат зиндагӣ мекунем ки дар он ҳуқуқи инсон ва шаҳрванд афзалият дорад. Самадова, шавҳараш Раҳимов, фарзандонашон ва модараш 14 сол боз дар Митиши зиндагӣ мекунанд ва шаҳрвандони Россия мебошанд. ду бародари Самадова бошад дар амалиёти махсуси ҷангӣ дар Украина иштирок мекунанд ва бо орденҳои шуҷоат ва медалҳои барои ҷасорат мукофонида шуданд. вале мунаққидон ҳарчӣ шадидтар ҳуҷум мекарданд. роҳбари фраксияи парлумонии Русия бо адолат барои ҳақиқат Сергей Миронов талаб кард ки дуруст будани ин қарори ҳукумати Митиши ва изҳороти аъзои оилаи Раҳимовро санҷида шаванд. ба гуфти вакил, Раҳимов дар шабакаҳои иҷтимоӣ паёмҳои нисбат ба мақомоти қудратии Русия танқидомез бознашр кардааст. ҳаводис бо суръат ташаккул меёфт. хашм аз олами маҷозӣ, аз интернет ба воқеӣ гузашт. ба авҷи бегонаситезӣ раиси комитаи тафтишотӣ сар зад. Александр Бастрикин супориш дод ки дар бораи вайронкунии ҳуқуқҳои манзилӣ дар вилояти Москав тафтишот ва ҳисобот омода шавад. мақомот парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд ва миёни 4 рӯз зани тоҷик Тамина Самадоваро дастгир карданд. чӣ гунае ки мегӯянд одам бошад, модда ёфт мешавад. модари 7 фарзандро бо қисми 4 моддаи 159 кодекси ҷиноятии Русия айбдор карданд, яъне қаллобӣ. гумонбаршуда бо вайрон кардани қонунгузориҳои ҷорӣ ба маъмурияти шаҳри Митиши маълумоти бар дурӯғ дар бораи даромади шавҳараш пешниҳод карда,
онҳоро қасдан якчанд маротиба кам нишон додааст. ҳамчунин ӯ маълумоти бардуруғи китоби хонаводагиро пешниҳод кардааст ки дар он дар бораи зиндагии 13 кас дар суроғаи ӯ аз ҷумла бародараш бо 2 кӯдаки ноболиғаш маълумот дода шудааст. ҳолон ки онҳо дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, хабар додааст идораи тафтишотии вилояти Москав. ба гуфти муфаттишон гӯё амалҳои ӯ ба қавле сабаб шуданд ки ба оилаи ӯ мақоми камбизоат ва ниёзманд ба манзил дода шавад. дар манзили Самадова Кофтуков баргузор шуда ҳуҷҷатҳо ва телефонеро мусодира карданд ки арзиши онҳо мутаносибан 140 ва 120 ҳазор рублро ташкил медиҳад ки ин мақоми камбизоатии оиларо инкор мекунад, гуфта мешавад дар гузориши идораи тафтишот. вале ёд доред ҳангоми супоридани сертификат мири шаҳри Митиши чӣ гуфта буд? бо кадом шартҳо ба ин оила сертификат супорида шуд? ёд доред Купецкая қайд карда буд ки ҳамагӣ 2 шарт буд: бояд аз 7 ё зиёда аз он кӯдакро тарбия карда ба воя мерасониданд ва дар яке аз ноҳияҳои вилояти Москав на камтар аз 5 сол зиндагӣ мекарданд. яъне камбизоат будан инҷо шарт набуд. умедворим адолат барқарор мешавад. бояд гуфт ки дар Русия миллионҳо тоҷикистонии шаҳрвандии ин кишварро қабул карданд. танҳо дар 3.5 соли зикршуда шаҳрвандии Русияро 426 ҳазор тоҷикистонӣ ба даст оварданд. ин хеле зиёд аст ва ҳодисаҳои ахир нишон медиҳанд ки ин навшаҳрвандон дар Русия аз зулм ва аз беқонунӣ эмин нестанд. ба саҳифаҳои мо обуна шавед то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед.